салом мегӯям ба бинандагони бенояд гиромии радиозодӣ ва ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд аз канали махсуси радиозодӣ дар YouTube ва сипос мегӯем ки пайваста моро мунтазир мешавед ва ҳамин гуна шумо азёнро дар барномаи хабарӣ баъд аз расо 3 соат дигар интизор хоҳем буд. ҳоло дар Прага соат 10 аст ва чун ҳамеша дар ҳамин вақт ман барои шумо сархатти хабарҳои рӯзро мегӯям. Як ҷангии тоҷикистонӣ дар ҳамлаи ҳавоӣ дар ноҳияи Ҷурми вилояти Бадахшон кушта шудааст. Дар ин бора вазорати дифои Афғонистон рӯзи 30 август хабар дод. Тибқи хабар ба ҷоз ин шаҳрванди Тоҷикистон боз 10 нафар аз толибон дар ин ҳамла кушта шуданд. Ба гуфтаи вазорати дифои Афғонистон, ҷасадҳои кушташудагон дар майдон боқӣ монданд. ҷониби толибон то ба ҳол дар мавриди ин хабар вокунише нишон надодааст. Кушта шудани ин ҷангии тоҷик дар вилояти Бадахшон дар ҳоле аст ки сар аз рӯзи панҷшанбе амалиёти нирӯҳои интизомии афғон барои бозпасгирии ноҳияҳои Юмгон, Ҷурм ва Карону Минҷон аз толибон оғоз шудааст. пайвандони Исматулло Ҳабибуллоев, машҳур бо лақаби Исмати Авулӣ, аз президенти Тоҷикистон ва мақомоти доситонии кишвар хоҳиш доранд ки гуноҳаш бахшида шавад. Исмат Ҳабибуллоев, ки аз созмондиҳандагони беназмиҳо дар феврали соли 1990 маҳсуб мешуд, дар моҳи сентябри соли 1992 президент Раҳмон Набиевро дар фурудгоҳи Душанбе гаравгон гирифта ва маҷбур ба истеъфо карда буд. Додгоҳи олӣ ӯро дар соли 2002 барои 25 сол зиндонӣ намуд. Аммо посухи масъулини сароясати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлия ба дархости наздикони Ҳабибуллоев чӣ гуна аст? Баъди камтар аз 3 соат дигар тафсилот хоҳем дод. Президенти Қирғизистон доимо азаттик бахши Қирғизии радиои озодиро гӯш мекардааст. Дар ин бора худи Сооронбой Ҷеймбеков зимни мулоқоташ бо мудири кулли радиои Аврупои озод радиои озодӣ баён доштааст. ҷонибҳо рӯзи гузашта дар Бишкек гуфтугӯ доштанд. Ҷейми Флай то ин вақт аз Тоҷикистон ва Қазоқистон низ боздид карда буд. имрӯз дар барномаи хабарӣ суҳбати президенти радиои Аврупои озод радиои озодиро пешниҳод мекунем ки хулосаҳояшро аз боздиди кишварҳои Осиёи марказӣ ва вазъи фаъолияти хабарнигорони радио дар минтақа дар миён мегузорад. рӯзи якшанбе ҳама ба мактаб ва ё тасмими баҳсбарангези вазорати маорифи Тоҷикистон. бархе онро поймол кардани ҳуқуқи омӯзгорону хонандагон медонанд ва баъзеи дигар мегӯянд дастури вазорат содир шудааст ва бояд риоя шавад, вагарна эҳтимоле аз донишгоҳу мактаб ронда шудани дониҷону хонандагон вуҷуд дорад. Аммо ин тасмими вазоратро бархеам ба мушкили дигар рабт медиҳанд. онҳо мегӯянд дар ҳоле ки сарусадаҳо атрофи гӯё пулситонӣ аз волидони хонандагони синфҳои якум шунида мешавад, мақомот мехоҳанд таваҷҷӯҳро ба тарафи дигар кашанд. чуну чарои ин мавзӯъро дар барномаи имрӯз ба шумо пешниҳод хоҳем кард ва ҳамзамон дар бораи зиндагии маскунони урдугоҳе дар Афғонистон бароятон қисса мекунем ки ҳар рӯзашон мубориза барои ёфтани ғизоӣ ва он ҳам аз дохили партовгоҳҳо аст. умедворам ки тавонистам диққати шуморо бинандагони азиз ҷалб карда бошам ва тавре ҳам гуфтам 3 соат пас ман ҳамаи шуморо дар пахши мустақими барномаи хабарӣ мунтазир мешавам. то боздид, рӯзи пурборӣ дошта бошед.